ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад ҳар гуна мошинҳои арзон омода кардагим, пешкаш мекунем бардорон. Мошинҳои боркаш ҳам ҳастанд, мошинҳое ки шумо ҳам гуфтед дар ҳамин ҷо ҳузур дорад. навори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред дӯстон ва дар комментариya нависед ки чӣ хеле мошинҳо монем ба шумо пешкаш мекунем бардорон. агар шумо ҳам хеле мошини фурӯшӣ ё ки хона, замин, квартира дорем бардорон, дар имо ва дар ватсап мо роя кунед дӯстон. мо дар видеои оянда пешкаши харидорон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 154 сомонӣ дӯстон. мо бошад наворо сар мекунем. рафтем. Якум мошини фурӯши мо дӯстон астад Daewoo Nexia соли бароиш 1996 сӯдишоиш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр, коробка передачаш механикай. состояние мошин беҳтарин дӯстон, состоянияш нағзай, мошин дар ҳолати хуб техник қарор дорад. кондитсионер дорад, баллонаш қариб 90-80% дӯстон, хадавои нав кардагай. мошин как надараи задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ дӯстон. нархаш 22000 сомона бо курси имрӯза гирем 142000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад, бо муомилаи хуб дорад бародарон. рақамҳои ака дар рои экрани шумо, имо ватсап ҳам дорад, метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. марҳамат, мо наворумона давом медиҳем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. ВАЗ-2107 дӯстони азиз, соли бароиш 12001, сӯдишвориш газай, объем мотораш 1.6 литр, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати корӣ қарор дорад дӯстон. мошин як даст гаштагай, мошин аймаска овардагиан то ҳозира як даст гаштагай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Истаравшан. нархаш 5000 сомона бо курси имрӯза гирем 32000 рубл мешавад дӯстон. бо арзон мумкин мекардагист бардорон. рақамош дар рои экрани шумо, имо ҳам дорад. агар шумо дар хел мошин дар кор бошед, харидори аниқ бошед, марҳамат, занг занед, дигар маълумоти пурраша гирем бардорон. мо наворумона давом медиҳем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дӯстони азиз, Opel Sedan, соли бароиш 1993, сӯдишвориш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр, коробка передачаш механикай. баллонаш 70% дӯстон, хадавои миёна дорад. дигар маълумотша бо телефон гуфтагай. мошин дар ҳолати хуб техник қарор дорад. мошин дар ноҳияи Зафаровод қарор дорад дӯстон. нархаш 23000 сомона бо курси имрӯза гирем 144000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад, бо муомилаи хуб дорад гуфтагай соҳибаш. кадоми харидори аниқай, занг занад, дигар маълумотша бо маслиҳат мекунанд, гап мезананд. агар шумо ҳам хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед дӯстон, ё ки хона, замин, квартира, дар имо ва дар ватсап мо роя кунед, мо пешкаши харидорон мекунем. лайк монда ва обуна шуданро фаромӯш накунед дӯстон, меҳнатҳои барои шумо. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B дӯстони азиз, Opel Duty, бардороне ки хоҳиш карданд. соли бароишаш 2000 дӯстон, сӯдишвориш бензини холиай, мошина газадагӣ нестай. объем мотораш 1.8 литр, коробка передачаш механикай дӯстон. ҳолати мошин хубай, мошин нахаду беҳтарин состояниш. дигар маълумоти пурраша бо телефон гуфтагай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархаш 37000 сомона бо курси имрӯза гирем 240000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад, кадоми харидори аниқай, муомилаи хуб дорад дӯстон. рақамҳои ака дар рои экрани шумо, агар шумо харидор бошед, метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. марҳамат. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Caravan дӯстони азиз, соли бароиш 1997, сӯдишвориш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин нахадаи дӯстон, мошин беҳтарин, диска задагай, тонировкаш буд шудагай, як сола ҳуҷҷат кардагӣ тавра дӯстон. мошин как нада, ягон задагӣ пӯшидагӣ надорад, хадавой дорад дӯстон. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархаш 35000 сомона бо курси имрӯза гирем 227000 рубл мешавад. савдо кардан мешавад дар пеши капот гуфтагай, беҳуда занг назананд, кадоми харидора биён ай пеш бирен, ба савдо мешавад гуфтагай. рақамҳои ака дар рои экрани шумо дӯстон, агар шумо харидор бошед, метавонед дигар маълумотша гирен. марҳамат. мегзарем дӯстон ба шашум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз, Eleganza, соли бароиш 1998, сӯдишвориш бензин газаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробка передачаш автоматай. ҳолати мошин беҳтарина гуфтагай соҳибаш, мошин нахаду, мошин ягон камбудӣ надорад бародаро. дигар маълумотша бо телефон гуфтагай. мошин дар Душанбе қарор дорад. нархаш 65000 сомона бо курси имрӯза гирем 422000 рубл мешавад.
кадоми харидори аниқай гуфтага занг занад дигар маълумот шав метием гуфтага беҳуда занг назанам. мошин ҳама чизро дорад, кагнада ягон камбудӣ надорад гуфта соҳибуш. марҳамат дӯстон, агар шумо харидор бошен дигар маълумотша гирем. мегзарем дӯстон ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ваз 2111 дӯстони азиз, соли бароиш 2000 май. сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад, объем мотораш 1.5 литр, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати кория дӯстон, мошин как надояд гуфтага, мошин ҳуҷҷат дорад. камбудиш фақат як капота алиш мекунад, краска мекунад, дӯстон ҳамқа камбуд дорад, дигар маҷбур 100% гуфтага. нав мотор кардаган. мошин дар хуҷанд қарор дорад, нархаш 7200 сомона, бо курси имрӯза гирем 46000 рубл мешавад. бо камтар дигар арзон мешавад гуфтага соҳибуш. рақамош дар роҳи экрани шумо дӯстон, метавонед дигар маълумот пурашра гирен. марҳамат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ваз 2115, соли бароишаш 2008, сӯзишвориш бензини холия, объем мотораш 1.6 литр, коробка передачаш механикай. состояние мошин беҳтарин гуфтага соҳибуш. мошин как надай, кузов тоза, черепа хош варид кардаги нестай, айхидаш раҳатноя, самбуфери оригинал дорад, ду дари пеш электропакет дорад дӯстон. ҳуҷҷатош буд шидагай, мошин ягон камбудӣ надорад гуфтагиай. дигар маълумотша бо телефон. мошин қарор дорад дар шаҳри турсунзода дӯстон, нархаш 25000 сомона, бо курси имрӯза гирем 160000 рубл мешавад. бо камтар дигар арзон мекунем гуфтагай муомила дорад. бародарон, кадомтон харидор бошен метавонед дигар маълумот пурашра гирен. марҳамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. ваз 21099 дӯстони азиз, соли бароиш 1994, сӯзишвориш бензини холия, объем мотораш 1.5 литр, коробка передачаш механикай. состояние мошин хуб аст дӯстон, мошин дар ҳолати кория гуфтага соҳибуш. дигар маълумотша бо телефон, балонош миёна. мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад, нархаш 7500 сомона дӯстон, бо курси имрӯза гирем 48000 рубл мешавад. бо арзон мешавад гуфтагаи соҳибуш. варианти алишӣ ҳам дорад, ягон чизи алишӣ дошта бошен дӯстон, вариантона пешниҳод кунед хатяка. рақамош дар роҳи экрани шумо, дигар маълумотша худтон гирем дӯстон. мо наворумона давом медиҳем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. ваз 2112, соли бароишаш 2004, сӯзишвориш гази холӣ, объем мотораш 1.4 литр, коробка передачаш механика. состояние мошин хуб аст дӯстон, мошин как надай гуфтагаи соҳибуш. мошин яксола ҳуҷҷат кардаги, аккумулятори нав мондага дӯстон. мошин как надай ходовой дорад, балонош миёнай, ду та дари пешаш электропакетай. хулоса мошин как надай гуфтагаи соҳибуш. мошин дар иста равшан қарор дорад, нархаш 10000 сомона, бо курси имрӯза гирем 64000 рубл мешавад. бародарон, мошина нархи ахирон шуда гуфтага, кадоми харидоре марҳамат метавонед дигар маълумотша гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ мо дӯстон ҳастай, грузовой газелай, соли бароиш 2010, коробкаш механикай. состоянияш хуб аст дӯстон, дар ҳолати кория. дигар маълумотш бо телефон гуфтагиай. яксола ҳуҷҷат дорад, тайёр аст дӯстон. мошин дар ёвон қарор дорад газел, нархаш 35000 сомона, бо курси имрӯза гирем 227000 рубл мешавад. бо арзон мешавад гуфтагай муомилаи хуб дорад. кадоми мошин харай занг занад, дигар маълумот пураша мегӯянд дӯстон. агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ ки замин, хона, квартира ягон чизи фурӯшӣ дорен, дар имо ва дар ватсап муроҷиат кунед дӯстон, мо пешкаши харидорон мекунем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. грузовой танген дӯстон, бародароне ки хоҳиш карданд, соли бароиш 2008, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати миёна аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бохтар, дар шаҳри қурғонтепа. дигар маълумотш бо телефон гуфтагай. нархаш 18000 сомона, бо курси имрӯза гирем 116000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад, муомилаи хуб дорад. бародарон, рақамо яка дар роҳи экрани шумо, агар шумо харидор бошен метавонед дигар маълумот пураша гирем. бародарон, мо наворумона давом медиҳем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. ҷиб мусо дӯстони азиз, соли бароиш 1994, сӯзишвориш дизелай, объем мотораш 2.5 литр, коробка передачаш механикай. мусо состоянияш нағзай гуфтагай, находуай состоянияш, дигар маълумотш бо телефон. ҷиб қарор дорад дар ноҳияи Аш дӯстон, нархаш 28000 сомона, бо курси имрӯза гирем 180000 рубл мешавад.
бо савдои хуб дорад кадоми харидора бо муомила дорад гуфта агар соҳибош рақамҳои акка дар рӯи экрани шумои дӯстон метавонед дигар маълумот пурраша гирен. Ин буд мошинҳои фурӯши мо. Агар шумо ҳама хел мошини фурӯш доред ки хона замин квартира дар имо ва дар ватсап мо роя кунед дӯстон, пешкаши харидор мекунем. То видеои оянда дӯстон, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.